салом дӯстон, шаби гузашта дар майдонҳои футболи аврупоӣ чандин бозиҳои ҷолиб сурат гирифтанд. Медонам шумо ҳамаи онҳоро тамошо кардед, вале бори дигар ин рақобатҳоро ба хотир меорем, то фаромӯш нашаванд. Оғоз албатта аз Англия мебояд, аммо қаблан лайк мондан ба ҳамин видео кори бисёр осоне аст, ки мо аз шумо хоҳиш мекунем. Бораи онҳое ки ба наздикӣ подписатсия карданд, респект, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар Албиони Туманпеш диққати бисёриҳо ба Лондон равона шуд. Дар пойтахти Англия ду дастаи ин шаҳр Тоттенхем ва Челси ба арсаи майдон омаданд. Конте дастаи худро тобистон чунон давонда буд, ки талхаашон қариб мекавид. Дар ин рақобат ҳама чӣ буд ва мухлисон яке аз дербиҳои зеботаринро давоми чанд соли охир тамошо карданд. Кулибали дифогари Челси аввалин голашро дар Премер-лигаи Англия ба самар расонд. Баъд аз муорибаи шадиди ҳардуи тим, ҳисоб то сониҳаҳои охир ба нафи Челси 2-1 ҷараён дошт. Дар дақиқаи 96-ум Кейн ҳисобро баробар кард, ана баъд сар шуд. Муорибаи дар майдон буда ба сармураббиён гузашт. Тухел ва Конте қариб 1-1 мебаромаданд. Конте Тухелро ишора карда гуфт, ки бояд маҷбурат мекардам то биғалтӣ. Инҷо Конте хурсандии аз ҳад зиёди Тухелро дар назар дошт. Ба Тухел бошад дастфишурии Конте умуман писанд наомад. Ба пиндошти ӯ ҳангоми даст қабидан бояд ба чашм назар кунӣ. Инҷо ман ҳам розиам. Хулас Конте ва Тухел сина ба гиребон шуданду по ба гардани ҳамдигар монданӣ буданд, ки довари бозӣ ба ҳарду корти сурх нишон дод. Бозии дигар байни тимҳои Ноттингем Форест ва Вест Хэм сурат гирифт. Дар ин рақобат Лингард аз Манчестер Юнайтед халос шуданро ҷашн гирифта, дар ягона голи Ноттингем, ки ғалабаовар бурд, нақши муҳимтарин дошт. Дар Бундеслига ҳам рақобати дастаҳои Волсбург ва Бавария ҷолиб сурат гирифт. Мюнхениҳо бе Левандовски ғалабаҳоро ба даст меоранд. Мусиала ва Мюллер вазифаи голзаниро бар дӯши худ гирифтанд. Мегузарем ба Испания. Фарқаш нест, ки дар Барселона ки бозӣ мекунад, ки сармураббӣ аст. онҳо дар ҳар сурат ба Райо Великано ғолиб омада наметавонанд. На Хави ва на Левандовски дар ин кор кӯмак расонида наметавонанд. Шикасти Барса ба Реал бахту иқбол бахшид ва онҳо дастаи навкори Примера Алмериаро шикаст доданд. Бозӣ бо ҳисоби 1-1 ҷараён дошт ва Давид Алаба ба майдон омаду голи ғалабаоварро ба суди Реал ба самар расонд. Мавсим барои Реал хеле олӣ оғоз шуд. Аз бозиҳои дишабаи Италия метавон бозии Салернитана ва Ромаро ҷудо кард. Дастаи Маурино бо натиҷаи минималии 1-0 дастболо шуд. Дар Фаронса бошад ПСЖ ба ҳеҷ кас раҳм накарда истодааст. Ин навбат қурбони 5 голи онҳо дастаи Монпеле шуд. Дубли Неймар, 1 голи Мбаппе, 1 автогол ва голи Санчеш ғалабаи Парижиро бо натиҷаи 5-2 таъмин карданд. Мин баъд боз аз бозиҳои ҷолиби кишварҳои аврупоӣ танҳо ҳаловат мебарем. Пьер-Эмерик Обамеянг фаъолияташро то ҳол дар Барса идома дода истодааст, вале ин рӯзҳои наздик метавонад тағйир ёбад. Тавре маълум аст, дастаи англисии Челси чанд вақт боз дар талоши харид кардани ин футболбоз мебошад. Ҳамлагари габонӣ карьераи аҷиб дорад. Ӯ дар кишвари Фаронса ба дунё омадааст, аммо ба қароре омад, ки шарафи Габон, яъне ватани аҷдодиашро ҳимоя кунад. Ин ҳам дар ҳолест, ки ӯ чанд муддат дар ҳайати ҷавонони Фаронса бозӣ мекард. Ҳамчунин ҳамлагар аз мунтахаби Ю-21 Италия пешниҳод дошт, вале онро рад кард. Гузашта Обамеянг аз Арсенал гурехта шомили Барса шуд. Дар 24 бозӣ ӯ 13 гол зад, ки натиҷаи беҳтарин мебошад. ҳамакнун ин бозингарро каталониҳо боз ба Англия мефиристанд. Гап сари он меравад, ки сараввал Челси ба Барса 14 миллион пешниҳод кард. Каталониҳо ин пешниҳодро қабул накарда нархро арзон гуфтанд. Бори дуввум дастаи Челси маблағи бештарро аз хазинааш ҷудо кард, аммо на ба Барса, балки ба Обамеянг. Лондониҳо омода ҳастанд, ки музди меҳнати футболбози габониро 2 маротиба бештар намоянд. Қарордоди амлагар бо Барса то соли 2025 амал мекунад. Челси вариантҳои гуногуни харидории ӯро ҷустуҷӯ дорад. Сафи дастҳое, ки аз Криштиану Роналдо рӯй мегардонанд, рӯз то рӯз бештар мешавад. Агар қаблан худи футболбоз ва агенташ ба дари грандҳо тақ-тақ мезаданд, ҳамакнун худи Манчестер Юнайтед ҳам безор шуда амлагари 37 соларо ба ҳар тараф партофтанӣ аст. Тибқи маълумото дастаи шаҳри Манчестер Роналдоро ба Интер ва Милан пешниҳод кардааст. Ҳам Интер ва ҳам Милан оромона ҷавоби рад доданд. Онҳо умуман ба ин трансфер таваҷҷӯҳ надоранд. Ба ҳар дастае, ки Роналдо рафтанӣ бошад, тақрибан бо як матн аз ӯ даст мекашанд. Роналдо ҳамлагари беҳтарин аст, вале айни ҳол мо ба ӯ ниёз надорем.
хотиррасон мекунам ки Роналду мехоҳад ба дастае равад ки дар Лигаи Чемпионҳо баромад мекунад, вале мушкили дар он аст ки он тимҳое ки дар Лигаи Чемпионҳо ҳастанд Роналдуро дар сафи худ дидан намехоҳанд. онҳо бе Криштиано ба ин мусобиқа роҳ пайдо карданд ва бе ӯ роҳашонро дар мусобиқаи бонуфуз идома медиҳанд. Криштиано бошад ноз карда бо Эрик тен Хаг пас аз мағлубияти 4-0 дастфишурӣ намекунад. ба ақидаи собиқ нимҳимоятгари Реал Мадрид Рафаэл ван дер Вар дар Барселона мафияи ҳақиқӣ ҷамъ шудааст. ӯ ин гуфтаҳоро атрофи вазъияти Френки де Йонг мегӯяд. агар шумо пул надошта бошед, пас чӣ тавр метавонед бозингарони нав харидорӣ кунед? ин ба ягон ченак рост намеояд. Лапорта бо сари калони худ ба ҳоли ҳама механдад. ӯ худро шоҳ эҳсос мекунад, вале дар асл Лапорта як шармандагист. вазъияти де Йонгро бинед, чаро бояд ӯ маоши камтар гирад? ин чӣ гап? аввало Барса худаш бо ӯ шартнома баст ва ба ин музди меҳнат розӣ шуд. агар шартҳои худро Барселона иҷро карда натавонад, пас бояд бо футболбоз ба як қарори ниҳоӣ расанд ва ӯро аз даста ҷавоб диҳанд. ҳама дар Барса мафия ҷамъ шудааст, онҳо бояд ба суд кашида шаванд, ишора кардааст Ван дер Варт. воқеан ҳам баъд чандин гуфтаҳои собиқ нимҳимоятгар метавон розӣ шуд. барои харидани дигарон Барса пул доштаасту барои маош ва қарзи де Йонг не. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дарам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд намароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.